ассалому алайкум дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастен. Шукронаи Аллоҳ ки мо ҳам хубем, тансиятем. дӯстони азиз, подписчикои нави канали мо хуш омаден. Шумо ҳам умедворам ки видеоҳои мо, канали мо барои шумо маъқул мешаваду то охира моро дастгирӣ мекунен. дӯстони азиз, иҷама саҳарай, соат 4-5 саҳарай. хостам барои шумо камтар ҳам боша беруна видео кунам. чӣ хеле ки мебинен беҳад ҳавои хушрӯ кардаи мода. имрӯз на он қадар гармай ҳаво, ҳам зебогиша хушрӯгиша хостам ки анами баландӣ барои шумо нишон диҳам. дӯстони азиз, иҷама барои кӯдакҳо субҳона тайёр кардистам. субҳонаи тез тайёр, осон, оддӣ, чӣ хеле ки меган. дудона тухма шикаста андохтам, камтар намак ҳамроҳ кардам, баъд камтари дига шир рехтам. баъд хлебое ки ҳастан, анамо хлебора ман чӣ мекунам, дар тар мекунам дар анами шири тухм ҳамашро тар мекунам. баъд дар сковородка мемонам, ҳарди тарафша сирх мекунам. дӯстони азиз, беҳад бамаза мешавад. ҳатман тайёр кунед агар тайёр накарда бошен. баъд барои чӣ ки и саҳар кӯдакҳои ман нахостанд, ман пурсидамшона чӣ тайёр кунам, каша ё ки орбирён, ростӣ нахостанд. баъд ҳамира хостам ки тайёр кунам, ҳам тез тайёр. боз гуфтанӣ будам духтаро ки барои бо шир камтари дига мемонам. барои кӯдакҳо хостам яке дилшон мекашад, ширам мехӯранд ки шир дига нахӯрдан. иҷаи мумалҷони ман мара ҳадаа кардистай ки чи мара берун бар гуфтистай. ҳамуда хостам ки тез да каме ҳам боша тез бихӯранд. баъд беру бармошона. чӣ хеле ки мебинед духтаро анамихе тайёр шид, сирхак омада ҳарди тарафаш. кӯдакҳои ман шиштан субҳона карданд. дар иҷа чӣ хеле ки гуфтам, камтари дига шир мондам. дар вай касрукачаш камтари дига хомшурба тайёр. дӯстони азиз, мо беру омадистем. ҳуй ка аҳмадҷон дара. мо да аллакай обед шид. ина мо беру омадистем. Это что такое? Подписывайтесь на канал. Крестики, нолики, игра. Крестик и нолик вон. Это такая игра. И вон. Ноль и крестики. Вот. Но. Куҷо мерен ози? Ана. Нажми. Кнопку нажми. Ика. Это чико мекунӣ? Я хочу игру. Беру бромадем. харанги динанги чӣ нестай? гарми бад нестай хеб. имрӯз камтар шамолакай. як-ду кор дорем, ози магазин мерем. ҳадда чӣ мегирем. бомада барои телефони навчи дар кораи чихолро мебинем ку чӣ хелия, чанд сумия. Я потом еще надо кукурузу поставить. И там он здесь посчитает? Да. Ладно. Просто все здесь от магазина и все. Да. Наваиш Давида рафт. Гулои ҷара бинед.
духтаро зима телефони нава беҳад чизои хуб дора, бисёр дора. Качествашам беҳад нағзаи хеё ма узиқшу намефаҳмо. Дарунша сарфам намерам бигем. Ай ҳама камераями осунаша истифода бурдисам. Рафтем. Чӣ мекунам? Вале ира сарфам рафтан дар ко барои чӣ ки як қиёмат ҷои камера дора. Кадом намуд камераша ки истифода барӣ. Май ҳами обични хати видео кардистам. Чӣ кор мекунӣ? Хабитеша. дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон, мо иҷа магазин омадем, торгови центр омадем, хелаха тамошо кардем. дӯстони азиз, бо мо дар карантин сар шуда бисёр ҷоҳоро маҳкам кардиянд. ман чихолда омада будам, чанд ҷош дар омадам, ҷои телефонҳо мефурӯшанд, ҷоҳоро маҳкам кардиянд. бо ай пешхона дуртар бо дига ҷо рафтем, магазини глобус рафтем, уҷарам дидам маҳқул накардам, кӯдакоро бо магазин дуровардам. дӯстони азиз, эне мехоҳам бигем рӯзи мо гузашт ба ҳамин. дӯстони азиз, хостам ки ба як-ду саволи шумо ма ҷавоб диҳам. ҳатман агар саволҳоро дошта бошед, дӯстони азиз, дар комментария нависен. Агар тонам ҷавоб метиҳам барои шумо. гуфтанӣ будам ки шумо навистагиен ки дар кадом шаҳр зиндагӣ мекунед. мо дар шаҳри Санкт Петербург зиндагӣ мекунем. аллакай 4 сол шид. баъд навистем ки пломбаи дандонтона чанд сум кардед, тоза карданша чанд сум кардед. дӯстони азиз, дандона пломбаша 5000, баъд сафед карданаш 2000 ай. намехоҳед дӯстони азиз, камеам боша, хостам барои шумо гап занам. боз хостам ки дар ягон саволи шумо ҷавоб диҳам ки бачаҳои шумо дугониканд. Не дӯстони азиз, бачаҳои ма дугоник нестанд. бисёри якум бор нестанд ки савол омада метиҳанд. дар кӯчарам ҳастанд ки одамое ки мегӯянд ки дугониканд, некем не. барои ма тамоман хаёл мекунам бачаҳои ма ҳамдигарашта монанд нестанд. аҳмадҷоном 7 сола шид, эмомалҷоном 4 солаи ронай. ҳамуда дӯстони азиз, камеам буд барои шумо ман дар саволотон ҷавоб додам. мумкин ки эмомалҷону аҳмадҷона ман либосҳо якхела мепӯшонам. барои ҳамо дар назари шумо бачаҳои ма хела монанд метаванд. чӣ хеле ки гуфтам, не дугоник нестанд. барои ҳамо дӯстони азиз, ҳатман агар ягон саволҳои дигарам дошта бошед, ҳатман саволотонро нависен. ба қадри имкон ман кӯшиш мекунам ки ба саволҳои шумо ҷавоб диҳам. духтарони ҷада, ман чихол харидам ай магазин. чанд ҷора дидам, ростӣ маҳқулам нашид. ҳами чихола барои телефоном гирифтам. дига цветош набуд, ягон цвет рӯшан мефурид ман, некем набуд духтаро. ҳамира тавсия доданд ки созай. намехоҳ духтаро. яктай дигарам дида будам, вай 1000 сум буд. 1000 сумара нагирифтам ростӣ. анаи чира гирифтам. ира 450 сумда гирифтам. намехела иҷа барои мо ихе мемонӣ телефона. чӣ мекунӣ? места тамошо мекунӣ ягон чӣ? намехе духтаро. чӣ холи гирифтаги ман? свети сиёҳ. чӣ хеле гуфтам? 450 сум буда. ҷаш барои бо чӣ? ма духтаро телефоном шикастак Samsung. ростӣ ма чӣ бурдам? усто бурдам. барои болоша соз кардан гуфт 8000. фақат ами шишаша алиш мекунанд 8000 гуфт. авдая телефони нав бихарӣ, вай нақстарай, барои ҳамн соз накардам. ма вая бор кӯдако об резонда буданд дар болош. бурда аму оби дарунша қоқ карданда ма 4000 дода будам шона. бо батареяша алиш карда будам 1500 дигада. ина бо охирда ғалтондан шикастанашха. ба и баҳона хад телефони нав доштем. намехе духтаро.
чихоли гирифтаги мо чихоли гирифтаги ма бигем. дӯстони азиз, дар иҷо бошам. Ман камтар картошкаро дар об мондум, ҷӯшидан мегирад. Баъд пюре тайёр мекунам, чунки ман хамири пирашкӣ тайёр карда монда будам. Хамири пирашкии ман раси духтаро ана меха рост кардам, рӯ мегира. Баъд тина карда чӣ мекунам, пухтан мегирам. А як лав чихеле ки меган мода аллакай шом шида буд. Бароям ҳада духтаро тарзи печонданша нишон надодум. чихеле ки мебинен ина меха ҳада пухтам. Пирашкои мо уқахшрӯ наёмад духтаро. Ина меха нисфша пухта гирифтам. Хай чӣ намекуна уқахшрӯам наёмада боша. Ина меха омад. Дӯстони азиз, ман дар ҳаминҷа видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам. ҳатман фикротонро нависен. То видеоҳои оянда дар паноҳи Худои меҳрубон бошед.